дастгирии ятимону барҷумондагон ва оилаҳои ниёзманд яке аз самтҳои афзалиятнок дар сиёсати пешгирифтаи давлату ҳукумат маҳсуб мешавад. боиси хушнудӣ аст ки бархе аз соҳибкорони ватандӯст ҳам пайравӣ аз ин хислатҳои наҷиби инсонӣ ва сиёсати инсондӯстонаи пешвои миллат карда довталабона дар иҷрои амалҳои хайру савоб ҳиссаи сазовор мегузоранд. вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри душанбе, роҳбари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сарманзил соҳибкори ватанӣ маҳмудҷон муродов ҳам пайравию пуштибонӣ аз иқдому ташаббусҳои инсонпарваронаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ибтикороти раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурияи Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ намуда барои соҳиби манзили истиқоматӣ шудани боз як оилаи бесарпаноҳ Малика Қувватова ва фарзандони ӯ ки дар як хобгоҳи умумӣ дар шаҳри Турсунзода истиқомат мекарданд саҳм гузошт. соҳибкор манзили истиқоматиро аз деҳаи хайрободдӯи ҷамоати деҳоти Турсун Туйчиеви шаҳри Турсунзода аз ҳисоби даромади фаъолияти соҳибкориаш харидорӣ карда онро ба ин оилаи ниёзманд ҳадия намуд. таври номбурда аснои тақдими хона ба ин оила изҳор дошт ин қабил иқдомҳои хайрхоҳонаи ӯ ва дигар соҳибкорони ватандӯст бешубҳа самараи фаъолияти бобарори пешаи соҳибкорӣ ва фазои тинҷу ороми кишвари азизамон мебошад ки ҳамагӣ бо шарофати ҷаҳду талошҳои рӯзафзуни асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба даст омаданд. зеро бидуни ин неъматҳои гаронбаҳо сулҳу ваҳдати сартосарӣ пеш бурдани ҳеҷ гуна фаъолияти соҳибкорӣ имконнопазир аст. аз ин рӯ ба таъкиди соҳибкор бояд ҳар як шаҳрванди дорои имкониятҳои хуби молӣ бо нишони шукргузорию қадршиносӣ аз фазои сулҳу ороми кишвар ва шароитҳои фароҳамнамудаи роҳбарияти олии давлату ҳукумат нисбат ба соҳибкорон тавассути анҷом додани лоақал як амали хайр ва дастгирии муҳтоҷону ятимон дар беҳбуд бахшидани сатҳи зиндагии як ҳамватан ҳиссаи муносиб гузоранд. ба ҷаноби оли раҳмат ҳамин камбузодоя дастгирӣ мекунад. Рустам Эмомалӣ баем раҳмат мо борин ҳамин хеле одамоя дастгирӣ мекунад. дастгирӣ кунитон соҳибкоро ба гап мезананд ки дастгирӣ кунитон. раҳмати калон соҳибкорони нангу номус чизи гуфтагӣ ҳамин айвадашон буромад. раҳмат ҳамин одамба дилам кушода шуд. нахшуд ҳамин домдоме дуромадам дилам тан шуда мемонда. инҷо омадам дилам кушода шуд. раҳмат калон. тавре Малика Қувватова сокини шаҳри Турсунзода иброз дошт ду фарзанди ӯ Ҳасан ва Ҳусейн дугоник ва бо нуқсони модарзодӣ ба дунё омада баъди вафоти падари хонадон тарбияи онҳоро ба танҳоӣ пеш бурдааст. ба иттилои номбурда зиёда аз 10 сол ҳамроҳи фарзандон дар яке аз хобгоҳҳои шаҳри Турсунзода истиқомат кардааст. манзили истиқоматӣ ҳадияшуда ба модари соҳиби ду фарзанд ҳам таъмири замонавӣ дошта дар он барои будубоши соҳибмулкон шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст ва иншооти ёрирасон ҳам дорад. дар манзили истиқоматӣ қидаи муайяни замин барои кишту кори наздиҳавлигӣ мавҷуд буда машғулият дар он бешубҳа ба вазъи саломатии фарзандони ин оила мусоид мебошад. ҷози лозима барои зисту зиндагӣ ҳам таъмин буда имкон медиҳад ки ин оила аз ин ба баъд зиндагии орому осуда дошта бошанд. соҳибкор ва вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе Маҳмудҷон Муродов ба ин оилаи ниёзманд барои ҳаллу фасли эҳтиёҷоти минбаъдаашон ҳамзамон ба маблағи 20 000 сомонӣ кӯмаки иловагӣ карда барои баргузории тӯи фарзандони ин хонадон изҳори омодагӣ намуд. қобили зикр аст ки соҳибкор Маҳмудҷон Муродов бо нишони пайравӣ аз сиёсати иҷтимоии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ибтикороти раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурияи Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҳушияи тадбирҳои эҳсонкорӣ дар соҳиби манзили истиқоматӣ гаштани як оилаи дигар ҳам аз шаҳри Душанбе саҳм гузошт.